салом алейкум дӯстони азиз. касоне ки мехоҳанд худашонро хароб кунанд, аз ҳамин дору метавонед истифода баред. Ин доруи мо 36 капсула дорад. як пачкас аз 8 то 12 кило хароб мекунад. доставка ба тамоми ҷойҳои Россия, Тоҷикистон, ба дигар давлатҳоям доставка доранд. номерҳое ки дар рӯи экран мебинед, марҳамат, аз худашон пурсон шавед. салому дуруди бепоён ба ҳама тамошобинон ва шунавандагони канали Бахтиёр. ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям. имрӯз баҳратон як қиссаи ҷолибро пешкаш менамоям. ҳатман дар канал обуна шавед ва лайк монданро фаромӯш накунед. ӯро шахсан ман ҳаргиз девона намегуфтам. ҳар гоҳе деҳа равам, хабараш мегирифтам. барояш атр, ҷорӯ ё рӯймолаке ҳадя мебурдам. суҳбаташро хуш доштам, зеро аҷиб буд фикрониаш. он низ маро дида дандонҳои зарду каҷу килебаашро нишон дода механдид. чашми олусаш качтар мешуду ба ханда мегуфт: дар зеби ҳавли хонаву дар, садқаи дар зеби дунё садқа, ту меоӣ ва ҳама ҷо ранги бӯи тоза мегирад. чун ҳадияи ночезамро ба дасташ медодам, он қадар дуои давлатам мекард. гулракат дар оилаи сарварӣ тракторчӣ ва зебонисои говҷӯш фарзанди чорум буд. сафар марди қоматбаланди паҳлавонсурати зебо, фарзанди ягонаи кампири моҳи Хӯросон ва духтархолааш Зебинисо оиладор шуда соҳиби 10 фарзанд шуданд. кампири моҳрухзор писараш нишонаи ягонаи шавҳари ҷавонмаргашро чун гавҳараки чашм эҳтиёт мекарду дӯст медошт. умрашро сарфи сафари ягонааш намуда, духтари хоҳараш Зебинисои таннозакро барояш хостгорӣ намуда келин кард. Зебинисо танҳо зоданашро медонисту хурду хоб рафтанашро. кампири моҳи Хӯросон тамоми кори хонаро мекард. боз набираҳояшро низ бонӣ менамуд. кампир то нафақа баромадан дар фермаи колхоз говҷӯш буд. ордену медалҳои зиёдӣ дошту пешсафи меҳнат ҳам буд. баъди ба нафақа баромадани кампир дар ҷояш келинаш ба кор даромад. акнун набираҳои калонӣ ба кору бори момаашон ёрӣ мерасониданд. оилаи калон бошанд ҳам зиндагиашон хуб буд, зеро марди хонадон сафар хеле заҳматкаш буд. аз байни фарзандони ин оилаи пурнуфуз гулракат бемор баромад. духтарак чашмони олуз дошту аз ҳамсолонаш дида ақлаш кам буд. табобати табибону дуохони муллоҳо таъсире накарданд. кампири моҳи Хӯросон нағз медонист ки сабаби бемории набирааш чист, аммо хомӯш буд, зеро намехост гирди номи хонадонаш гапу ҳарфи зиёдати овоза шавад. келинаш Зебунисо ки орову тороро зиёд дӯст медошт, аз рӯи муди ҳамон солҳо рафта дандонҳояшро тилло кардан хост. чун назди духтури дандонсоз рафтанд, ӯ гуфт: хоҳарам, шумо ҳомиладоред? ара намудани дандонҳои солим душвор аст ва он метавонад ба саломатии тифли баднатон зарар расонад. аммо ин гапро ба кӣ мегӯӣ? Зебунисои дар доми мун афтода, ба гапи духтур гӯш накарда, дандонҳои солимро ара карда дандоншинон. баъди 6 моҳ гулракат таваллуд шуд ки бемор буд. солҳо гузаштанд. духтарак рӯз аз рӯз калон мешуд ва касалиаш баръало намудор мешуд. ӯ камақлу заиф буд. дар мактаб муаллимон ба рафторҳои беақлонаи ӯ танҳо 2 моҳ тоқат карданд. оқибат гулракат аз мактаб гирифтанд. кампири моҳи Хӯросон то метавонист гулракатро тарбия мекард. духтар рӯз то рӯз қад кашида калон мешуд. хеле сода бошад ҳам тамоми корҳои хонаро иҷро мекард. хона мерӯфт, ҳавлию боғро тамиз мекард. ба волидонаш сари замин рафта дарав мекарду барои гову мол алаф меовард. солҳо пайи ҳам мегузаштанд. иттиҳоди шӯравӣ пош хӯрд. колхозу совхозҳо барҳам хӯрданд ва сафари тракторчӣ замини калонеро иҷора гирифт.
ба фарзандон онҷо сабзавоту ғалладонагӣ корида ба савдо мебаровард. акнун гулракат аз саҳар то нимаҳои шом дар сари замин буд. бибии ғамгусораш дар зери хок буду падару модар ва бародаронаш ба вай раҳм надоштанд. дар бораи замини онҳо ҳам деҳаашон Мир Юсуф замин дошт ва дар сари ин замин ҳам қисмати ӯ Ашуралӣ посбон буд. Ашуралӣ писари кенҷаи Мир Юсуф низ ба девонагӣ машҳур буд, аммо он қадар беақле набуд ки мардум мепиндоштанд. ин ду дӯсти худованд, ду сода, ду коркушта ҳамин ҷо бо ҳам шинос шудаву бо ҳам меҳру муҳаббат бастанд. сафари тракторчӣ розӣ буд ки духтараки меҳнат рӯзияш хонадор шаваду бо инояти худованд соҳиби фарзанди солиме гардад, то дар дами пирӣ асои дасташ бошад. аммо Мир Юсуф ки занаш вафот карда буд, худаш дастнигари келину фарзандҳо буд. ҳаргиз намехоҳд ба хонааш нонхӯрӣ зиёдатӣ биёрад. аммо мардуми деҳа маслиҳат карданд сари ин ду ҷавони аз тақдир ҷабрдида ҷуфт карданд, зеро Ашуралӣ дар тӯи шодиву маросими маърака то аз по афтудани хизмат мекард. гулракат низ табақу коса мешусту баъди маъракаҳо ёрдамчии аҳли деҳа буд. ин ду нафарро мардуми деҳа дӯст медоштанд. дар тӯи гулракаду Ашуралӣ ҳама дастовез меоварданд. тӯй баргузор гашту акнун ҷои гулракату Ашуралӣ сари замини Мир Юсуф буд. бечора гулракат гоҳе чашми хусурашро хато карда ба ёрии падараш мешитофт. сафари Зебинисо пушаймон буданд ки ба ин издивоҷ розигӣ доданд, зеро Мир Юсуф ба келину писараш раҳме надошт. баҳору тобистону тирамоҳ дар сари замин буданду зимистон бошад, то бисьёр мехӯригӯён гулракатро ба хонаи модараш мефиристонданд. ин ҷуфт соҳиби духтараки солими зебоӣ шуданд, аммо касе дар фикри ободии зиндагии эшон набуд. ҳоҷи аваз, як сарватманди деҳа, ба Мир Юсуф гуфт ки агар розӣ шавӣ, ман аз заминам 3 сотихро ба номи писарат мекунаму ту барои онҳо хона андоз. аммо Мӯйсафед розӣ нашуд. сафари тракторчӣ аз олам гузашту зебунисо нагузашт ки гулракат дигар ба хонаи шавҳараш баргардад. Ашуралӣ ба хонаи хуштоманаш омада мерафт, аммо падару бародаронаш ба ҷои обод намудани хонаи ӯ ӯро зери мушту лағат мегирифтанд ки дигар пеши зани девона нарад. дар ин байн Зебунисо низ аз бемории қанд аз олам гузашт, вале пеш аз марг аз писари калонияш хоҳиш кард ки талоқи гулракатро аз Ашуралӣ бигирад, ӯро саробон кунад. як рӯз Салим Ашуралиро ба хона хонду ба вай каме маблағ дода талоқи хоҳарашро гирифт. гулракат мегирист, азоб мекашид, аммо илоҷ надошт. пас аз 6 моҳи талоқ гирифтани гулракат барояш хостгор пайдо шуд. ӯ марди аз ин зани баргаштабахт 20 сол калони зан мурда буд. Сафо дар ҳамсоягии холаи гулракат мезисту аз зиндагии талхи ҷавонзан аз даҳони завҷаи раҳматияш шунида буд. Сафо 6 писару 2 духтари хонадор дошт ва ба бародарони гулракат гуфт ки хоҳари шумо оби таҳоратамро диҳаду чой карда пешаш гузарад. бас аст. ҳамин тав гулракат ғайри хоҳиши худ зани Сафо шуд. писарону духтарон ва келинҳои мард дилашон ба ин зан месӯхт ва ӯро эҳтиром мекарданд. оҳиста оҳиста гулракат ба як зани хушлибоси озода мубаддал гашт. Мӯйсафеди Сафо ӯро пеши мошини қиматбаҳо шинонда ба куҷое хоҳад мебарад ва ӯ аз чизе танқисӣ надорад. духтаракашро низ Мӯйсафед духтархон кард. Ашуралӣ баъди марги падар сари замини иҷораи бародарон мисли ҷоз танҳо монд. ҳар гоҳе ба деҳа мераваму аз аҳволи ин ду нафар мепурсам ки аз гардиши қисмати гулракат хурсанд мешавам, аз аҳволи Ашуралӣ ғамгин. охир мешуд ки хонае сохта рӯзгори ин ду нафарро обод мекарданд. аҷаб бераҳманд одамон. шунавандагони азизу гиромӣ,
کسانی که میخواهند سرگذشت خودشان را روی نوار بیارند، نمرهایی که در کامنتر ذکر کردگیم میتوانید در آمده روان کنید. خدا حافظ.